ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам, ҳамватанони гиромӣ ву қадрдони ман. имрӯз чӣ хеле мо ваъда карда будем, як маротибаи дигар аз деҳаи Урметан, аз кӯҳҳое ки ҷойҳое ки набаромадаем навор хоҳем кард. имрӯз 1 июли соли 2022 аст. дар пасманзари ман деҳаи Урметан қарор дорад. имрӯз баромада истодаем ба ҷониби кӯҳҳои Чиқолиқ. баъзе номҳо ҳамин тавр ғалатӣ ҳастанд, одамизод аз ҳар гӯшаву канори Тоҷикистон нафаҳмиданаш мумкин аст. бисёри номҳо аз давраи қадим омадагӣ аст, касе сабабашро намедонад. шояд ки сабаби инҷоро Чиқолиқ ном гирифтанро касе донад, дар зери комментария нависад. баъдан барои чӣ ман як маротибаи дигар аз деҳаи Урметан навор кардам? аввал маъзарат мехоҳам ба дигар сокинони дигар деҳаҳо бад нарасад. нигоҳ накарда ба оне ки бениҳоят як мардуме ки чӣ карда гӯям ки ҳам дуруст фаҳманду ҳам бад нарасад. мардум, ман аслан падарам аз ноҳияи Панҷакен, модарам аз ноҳияи Айнӣ, маҳз аз анами деҳаи Урметан ҳастанд. худамро гарчанде ки сокини ҳамин деҳа меҳисобам, аммо дар бисёр мавридҳо ҳамин гуна вазъият сокини ин деҳа ҳисоб намешавад. зеро ки агар тарафи модариятон аз ягон деҳа бошад, шумо аз он деҳа нестед. нигоҳ накарда ба ҳамин ҳам мардуми сарбаланди ҳамин деҳа маро ба ҳамдеҳагӣ, маро ба бародарӣ, маро ба фарзандӣ, маро ба дӯстиву рафоқат қабул кардагӣ ҳастанд. ман сари қариб 10 сол аст ки дар тӯйҳои мардуми деҳаи Урметан хизмат мекунам. ягон бор, ягон маротибае нашудааст ки ман худамро дар ин ҷо ноҳинҷор ҳис карда бошам, бегона тасаввур карда бошам. бениҳоят миннатдор ҳастам аз ҳамин мардуми азизу сарбаланди деҳаи Урметан ки мана ҳамин чандин тӯли ҳафтае ҳаст ки мо дар тӯйҳои мардуми деҳаи Урметан хизмат карда истодаем. мераем шаҳри Душанбе келӣ мебарем, мебоем аз ин ҷо ба шаҳри Душанбе келӣ мебарем, арӯз мебарем гӯем. барои чӣ боз такроран навор карда истодам ки бениҳоят як доираи дӯстони зиёд дорам аз ин деҳа. ҳамин дар ғарибиҳо тамошо мекунанд, қадр мекунанд, ба қадри меҳнатҳои инсон мерасанд. бовар кунед, агар ҷоиз бошад гуфтанӣ ҳастам ки занҳои Урметан, модарҳои Урметан дар тӯйҳо бениҳоят як ҳурмату эҳтироми баланд доранд нисбати мо. ман аслан худамро як наворбардори хеле оддӣ меҳисобам ки дар як сатҳи бениҳоят оддӣ навор мегирем. демо аслан намехоҳам ки дар сатҳи баландтару баландтар навор гирифта бошам. нахостан як масъалаи дигар аст, аммо шояд наметавонам ки навор гирифта бошам. аммо боз мегӯям ки ба ҳамин нигоҳ накарда мардуми Урметан ҳурмату эҳтироми зиёд нисбати мо доранд. як ҷаҳон ташаккур. ман сари таъзим фуруд меовардам ба чунин мардуму ба чунин халқияте ки ҳам бовар кунед дар тамоми сатҳи давлатӣ, сатҳи вазифагӣ нигоҳ накарда, хоҳ ҳунарманд ҳастанд, хоҳ коркуни давлатӣ ҳастанд, хоҳ соҳибкорони муваффақе ҳастанд, бисёре ки дар ҳамин деҳа зиндагиву сукунат мекунанд, рости гап ҳурмат мекунанд. як ҷаҳон ташаккур бародарон, ҳамватанони гиромӣ, ман аз шумо миннатдор ҳастам. ҳамин наворҳои мо агар заррае дар дили шумо хурсандӣ мебиёрад, зарраи хумори дили шуморо аз деҳаи худатон бароварда мегардонад, ман хурсанд ҳастам. вазифаи ман ана ҳамин асту халос. бовар кунед, ҳамун ҳар як инсон дар доираи касбу кори худаш, дар доираи зӯру тавони худаш бояд ба халқу ватани худаш хизмат карда бошад. як наворбардори оддӣ ки ҳастам, наметавонам дигар аз чӣ ман бояд навор кунам. маҷбур, гарчанде хастагиҳо ҳастанд, гарчанде мушкилиҳо ҳастанд, мехоҳам ба ҳамин восита кӯҳҳои шуморо, дашту дамани шуморо навор кунам ки дар ҳамон аз овони ҷавонӣ ёд кунед. дигар боқимонда хизматҳо дар тӯю маъракаҳои шумо ба он шахсоне ки ба ҳар ҳол намешиносанд, аз дигар деҳаҳо ҳастанд ё аз ҳамин деҳа ҳастанду намешиносанд, бо як бор мехоҳам муаррифӣ кунам ки наворбардор ҳастам, аксбардор ҳастам. дар тӯю маъракаҳои мардуми водии Зарафшон хизмат мекунам.
дар тӯйҳои худ, дар маъракаҳои худ даъват кунед, то биёем хизмати шуморо кардаву як бурда нону намаки шуморо хӯрда бошем. дар аксбардориҳои мактабӣ, дар наврӯзиҳои мактабиву халқӣ ин суханҳо аслан барои мардуми Урметан тааллуқ надорад, зеро ки бе ин ҳам зиёди зиёд даъват мекунанд, ҳурмат мекунанд, қадр мекунанд, қабул мекунанд. ҳар чизе ки аз дасти мо мебиёяд ҳамуна қабул дорам. бовар кунед, ана ман ҳамаи он меҳру муҳаббате ки нисбат ба мардуми Урметан дорам ман иброз кардан наметавонам дар навор. шояд ҳамин хеласа кунам. рафтем навораи моя пайгир бошед азизои дил. чиқолиқ мебарем, аз чиқолиқ баромада испинаи реват кити реват мефарем. зеро ки ҳамун ревадам ҳамун соя ки дар ҷониби испина қарор дорад накарда будем навор. аз ҷониби тангӣ карда будем, аз ҷониби испинаю вема кардагӣ набудем. баъд инҷа ки раҳаш ки якто аст, хостам як тиру ду нишон шавад. баъд барои чӣ агар гӯед ки воҳима карда истоди, ҳоле камакак аз роҳ дур нашуда ҳишу пиш карда истоди, ман ростигап ҳоле хастагиҳое ки дар кӯҳҳои вешкан гирифта будам рафт нагашта соли. дирӯзакак дар кӯҳҳои вешкан будам. шояд наворҳо дер мебаранд, намефаҳмад одам. сахт монда шудам, хела раҳ буд. ҳозир инҷа ман аллакай ҳаво гарм шуд, саҳарӣ буд. ҳаво ки гарм шуд, ман баъдан борхалти манам камакак вазнаш ҳаст, вазн дорад, барои ҳамин маъзур медоред. рафтем бародари азиз. як чиз ногуфта намонад ки аз деҳаи Урметан бародари азизи мо дар яке аз соҳаҳое ки дар зиндагӣ мо пеша кардагӣ ҳастем ҳамкасб ҳастанд. бародари азиз Қаҳоров Баҳрулло канал доранд дар интернет. хай блогер ҳастанд гӯем, зеро ки ҳамин соҳаи мо ба блогерӣ ки мансуб аст. блогер ҳастанд бо номи Баха TJ 01 канал доранд. ҳамватани худамо ҳастанд ба ҳисоби. даред ҳатман каналашонро дастгирӣ кунед, бовар кунед. ҳар як инсон бе аъзову бе мухлис ҳеҷ чиз аст. агар тасаввур кардем манам навор кардам, ҳеҷ кас агар тамошо накард, дигар одам хушаш намебиёяд барояд. ин мушкилиҳову вазниниҳои зиёде дорад ҳар як кор. барои ҳамин каред каналашон аъзо шавед ки рӯҳу илҳом гиранд, наворошона беҳтару беҳтар гардонанд, боз барои халқу ватанашон дар сатҳи дигартар хизмат расонанд. аки Баҳрулло хаста набошед. ҳама вақт ба пеш бародари азиз. Урметан чӣ маънӣ дорад? оид ба маънии Урметан ва зиндагии мардумони он бисёр олимон андешаи мулоҳизаҳои худро баён намуданд. худи урметаниҳо деҳаашонро навозишкорона ороми тан меноманд. баъзеҳо фикру мулоҳиза доранд ки замоне сарлашкари турк Метан ба деҳа ҳуҷум кардааст ва ба муқобилияти сахт дучор шудааст. вай ба ғазаб омада ба туркӣ фармон медиҳад: ур яъне зан. баъд аз он гӯё номи деҳа Урметан шудааст, ки ягон асос ва далели таърихӣ надорад. бостоншинос Якубов дар мақолаи худ «Сельские населения горного Согда Буттамон» менависад ки калимаи Урметан аз калимаи вайроншудаи суғдии Урмеҳан яъне меҳани он тарафи дарьё гирифта шудааст. Кучерявих дар газетаи «Ленинский путь» бо сарлафаи Урметан менависад: «Урметан означает большой дом». олими шарқшинос Лившиц маънии Урметанро аз калимаи суғдии Юруметан яъне боғи боло, боғи калон ё боғи нағз маънидод мекунад. абдураҳмони Мустаҷир дар асари худ яъне рӯзномаи сафари Искандаркӯл Урметанро чунин шарҳу эзоҳ медиҳад: аз он ҷиҳат Урметан мегӯянд ки асли номаш Урмӣ буда, мардумон он мавзеъро бо метин обод кардаанд. шарқшиноси мӯътабару барҷаста Смирнова дар бораи таърих ва номи Урметан бисёр тадқиқотҳо гузаронида ба чунин хулосаҳо омадааст: Урметан аз калимаи юнонии юру бо шишгоҳ, метан фаррох, васеъ мебошад. Урметан ибодатгоҳ, ҳарам, маъбад. Урметан хонаи оташ. оташ худои суғдиён буд. то ҳол дар атрофи маънии Урметан баҳсҳо бисёранд ва то ҳол тадқиқотҳо дар атрофи ин ном давом дорад. деҳаи Урметан бо шаҳрҳои бостонии тоҷикон Бухоро, Самарқанд, Панҷакен ва Уротепа ҳамқадами ҳаёт аст. Урметан аз ҷиҳати сиёсӣ, иқтисодӣ, урфу одат, дину мазҳаб, забон,
таърих, маданият аз қадимулаёт бо ин шаҳрҳо пайваст ва алоқаи ҷудонашаванда дорад. урметан таърихи беш аз 2500 сола дорад ки сарчашмаи ҳуҷҷатҳо, далелҳо, маъхазҳои зиёди илмӣ ба ин гувоҳӣ медиҳанд. дар тарафи ғарбии урметан дар сои эматк мавзеи санги навишта ё қабри суғдиён мавҷуд аст ки дар рӯи сангҳои он ҷо расмҳои шикорчиён, оҳувон ва ғайра мавҷуданд ки ба асрҳои 4 ва 5 пеш аз эраи мо тааллуқ доранд. олими машҳури шарқшинос Смирнова таърихи урметанро аз асри 1 пеш аз милод мансуб медонад ва маркази динии суғдиёни болооби Зарафшон мешуморад. ба даст омадани ҳайкалчаи биринҷӣ, муҷассамаи зани аз гил сохташуда, 4 варақаи хати суғдӣ, тангаҳои дар деҳаи Вашан ёфтшуда нишон медиҳанд ки урметан дар асри 1 пеш аз милод, яъне то омадани арабҳо, яке аз деҳаҳои ободу зебо буда, мардумони маърифатноку ҳунарманд буданд. ҷуғрофҳои араб саргаҳи Зарафшонро Ал-Бутам меномиданд. то омадани арабҳо ин водӣ як қисми ноҳияи суғдиён, Панҷа, яъне Панҷакент ҳисоб мешуд. саргаҳи Зарафшон бо ҳамроҳии Панҷакент дар ҳайати ноҳияи суғдиён Маймурғ буд. онро Деваштич идора мекард. пас аз шикаст хӯрдани Деваштичи қаҳрамон, арабҳо ин водиро забт карданд. солҳои 701-704 писари волии арабҳо Язид ибни Муҳаллаб ва солҳои 713-714 Қутайба ибни Муслим ин ноҳияро ба тасарруфи худ дароварданд. баъд аз асир афтодани Деваштич соли 722 Урметан, Фалғар, Масчоҳ пурра ба дасти арабҳо афтод. сокини деҳаи Урметан Диёрқул Яҳёев аз мавзеи чорвопарварии Чиқолиқи Урметан тангаеро ёфта овард ва тадқиқот муайян кард ки танга мутааллиқи асри 13 будааст. дар як тарафи танга калимаи шаҳодат аз китоби Қуръон ва дар як рӯи дигари он номи яке аз сарлашкарони Чингиз сабт шудааст. саволе ба миён мебиёяд ки тангаи чингизиён ба муносибати тиҷоратӣ далолат мекунад ё ба ҳукмронии чингизиён. ин албатта мулоҳизаи илмиро металабад. Смирнова менависад, дар асри 16 Урметан маркази Фалғар ҳисоб мешуд. қароргоҳи ҳоким ҳам дар ҳамин ҷо буд. ғайр аз ин дар Искодару Варзи Манор ҳам қароргоҳ дошт. аз рӯи гуфтаи Абдумалик Баҳодур соли 1566 маълум мешавад ки ҳокими ҳазораи Фалғар Шамсиддин Муҳаммад буда мулкаш дар қаламрави шайбониҳо будааст. бекигариҳои Урметан ва Фалғар дар зери ҳукмронии ҳокимони Бухоро Нодир Муҳаммад 1642-1645, Абдулазизхон 1645-1680, Субҳонқулихон 1680-1702 гузаштааст. Мухторов тахмин мекунад ки бекигариҳои Урметан дар асри 18 ба аштархониҳо тааллуқ дошт. 17 дона тангае ки Мавлон Раҷаб дар вақти кофтани таҳкурсии хонааш ёфт ва барои тадқиқ ба пажӯҳишгоҳи таърих ба номи Аҳмади Дониш фиристода шуда буд, маълум шуд ки ин тангаҳо ба нимаи дуюми асри 18 мансубанд ва тангаҳои давраи аштархониҳо мебошанд. дар асрҳои 16, 17, 18 тез иваз шудани ҳокимон ва марказҳои онҳоро мушоҳида мекунем. тахмин меравад ки пас аз ҳукмронии Шамсиддин Муҳаммад ва авлодони ӯ ҳокимии Урметан ба дасти Худоёрбек, додари Муҳаммад Раҳимхон, амири Бухоро мегузарад. ҳукмронии Фалғар ки марказаш Урметан буд, минбаъд аз тарафи ин авлод дар муддатҳои тӯлоние идора карда мешуд. абдураҳмони Мустаҷир менависад, қурғони Урметанро худоёри валинеъмати бобои Абдулғаффори Девонбегӣ муддати 100 сол пеш андохта будааст. аз вай пешро касе ёд надорад. баъд аз 50 сол писари худоёри валинеъмат Содиқбек ҳоким шуда қурғонро вайрон карда аз дигар бино карда будааст. Фозилбӣ ҳокими Уротепа писари ҳамин Содиқбек будааст. Уротепа ва Урметан ба воситаи авлоди хони Бухоро Муҳаммад Раҳимхон идора карда мешуданд. хоҳ Мустаҷир ва хоҳ Мухторов Содиқбекро мири фиребгару маккор ва зулмгару бераҳм ба қалам доданд. дар бораи сохтани қалъаи Урметан ва ҷабру ситами Содиқбек дар байни халқ ривоятҳои зиёде мавҷуданд. нақл менамоянд ки Содиқбек ва навкарони он аз Урметан ва деҳаҳои гирду атрофи он одам ҷамъ намуда аз 2 тагоби Урметан ба воситаи даст ба даст ба қалъаи Урметан санд кашонида онро девор карданд. ибораи зулми Содиқбекро урметаниҳо ҳоло ҳам ҳамчун рамзи ҷабру зулм
کار می‌فرمایند. مختارов менависад қалъаи урметанро аз нав сохтану таъмир кардани содиқбек ва ин ҷоро пойтахти фалғар интихоб кардан бесабаб нест. урметан яке аз деҳаҳои калонтарини фалғар ва сипари ғарбии кӯҳистон буд. роҳи кӯҳистон ба киштуд, моғиён, панҷакент, самарқанд ва дигар шаҳру деҳот аз урметан мегузашт. боз менависанд алалхусус дар асри 19 дар арсаи сиёсӣ мақоми урметан хеле баланд шуд. соли 1808-1809 абдушукурдодхоҳ ҳокими урметан будааст. дар ин солҳо бекигарии урметан дар тобеати самарқанд буд. пас аз вафоти амир ҳайдар соли 1825 кӯҳистониён беки аз тарафи амири бухоро таъиншударо рондаанд ва 11 сол мустақилона зиндагӣ карданд. аз афтикор истиқлоли урметан то соли 1839-1840 давом кардааст, то он вақте ки амири бухоро насрулло додари хони қӯқан муҳаммадалӣ султон маҳмудхонро ҳокими урметан таъин кард. абдулғаффорбек нақшаи мубориза ба муқобили Россияи подшоҳиро кашида ба амир Музаффар пешниҳод мекунад. ин нақша ба амир Музаффар маъқул афтида ӯро ҳокими урметан таъин мекунад, вале забт шудани Самарқанд аз тарафи русҳо ин нақшаро барбод медиҳад. абдулғаффорбек дар ҷанги оянда бо беки Масчоҳ подшоҳхоҷа дар деҳаи Похуд шикаст хӯрда ба асирӣ меафтад. подшоҳхоҷа баъд аз Абдураҳмонбек ном хеши худро ҳокими урметан таъин мекунад. зулму асорат ва бедодии Абдураҳмонбек аз ҳадду андоза мегузарад. подшоҳхоҷа ин рафтори Абдураҳмонбекро фаҳмида ӯро аз ҳокими урметан озод менамояд. ба ҷои ӯ Комил ном Масчоҳиро ҳокими урметан менамояд. Комилбек то ба Россия ҳамроҳ кардани водии Фалғар ҳукмронии худро дар урметан давом медиҳад. моҳи майи соли 1870 ҳокимияти минбаъдаи урметан ба дасти худи урметаниҳо мегузарад. аз рӯи нақли мӯсафедон Қори Саидмурод ном шахси доно, сиёсатмадор, ҳақпарвар ба сари ҳокимият баромада ҷангу ҷанҷол, заду хурд, ҷабру зулмро андаке аз сари урметаниҳо дур сохтааст. бо бекигариҳои Уротепа ва Масчоҳ сулҳу салоҳро пеш гирифта як қадар тинҷию оромии урметанро таъмин кардааст. шояд ба духтари қозии Масчоҳ хонадоршавии Қори Саидмурод ва пайдошавии хешию таборӣ ва дӯстӣ сабаби тинҷию оромӣ шуда бошад. аз рӯи нақлу ривоятҳо дар арафаи инқилоби октябр мулло Тухтамурод додари Қори Саидмурод ҳокими урметан будааст. боз мири Масчоҳ ба урметан ҳуҷум карда ҳукмронии худро давом додааст. инҷи дидед бо як овула убур кардем. барои ман вазъияти ноқулай буд ки навор кунам. як пиёла чой кардам, ишкимои сер кардем, боз ҷурғоту қаймоқ хӯрдем. бо роҳат давом додасем. боло бо овул будааст, вале ҷоҳои аҷоиб бовар кунед. ман аз ин боло дигар омдагӣ набудам. ҳамуҷо як амакӣ нақл кардан ки солҳои пеш инҷа фермаҳои қалхоз будагӣ. аз худи ҳаминҷаҳо аз територи Реват аз овулҳои Вема сар карда мошинҳо шир мекашонданд ба ҷониби маркази ноҳияи айнӣ. акун имсолҳо акун овулшино бовар кунед ҳаминҷа як овули ба нуру намаки нағз будааст. ман инҷа якум бор баромадам. боло якта кӯли малик мегуфтан солҳои хурдӣ фаҳмида будам. холем ҳаминҷа овул мемондан, овули пойнангӣ дидагӣ набудам. акун гуфтан ки ҳамино ки дар ҳамин рафтан гири во мехӯрӣ. ҳозир як бурем кани ҳаст ё не. инед як аҷоиб манзараҳо, аҷоиб маконҳо. аз рӯи гуфтаю навиштаҳои олимону таърихшиносон зулму асорати ба сари урметаниҳо омадаро бо қалам тасвир кардан душвор аст. бекигариҳои Панҷакент, Уротепа ва Масчоҳ урметанро гаштаю баргашта таллаю тороҷ мекарданд. андозҳои дандоншикану миёншикан халқи бечораро гадою бенаво, бехонумон ва беватан мекарданд. урметаниҳо роҳе аз зулму истибдод халос хӯрданро надоштанд. ҳокимони урметан 50 сарбоз дар ихтиёри худ доштанд ки барои ҳимояи ҳоким ва ҷамъ кардани андоз истифода мешуданд. ба Россия ҳамроҳ шудани Фалғар вафон 1870 ба хунрезӣ, ҷангҳои бародаркушӣ, задухӯрдҳои доимии байни бекигариҳо як қадар хотима гузошта бошад ҳам инқилоби октябр ҳамаи онҳоро решакан кард.
урметаниҳо овозаи инқилоби октябрро фаҳмида намояндаи худро бо муроҷиатнома ба шаҳри Самарқанд равона карданд. бо хоҳиши беҳад мепурсем ки дар мубориза ба муқобили роҳзанон аслиҳаи оташфишон диҳед. агар аслиҳа нарасад, мо ҳамроҳи отряди армияи сурх рафта бо санг бошад ҳам ба муқобили босмачиён меҷангем, то ки дар торумор кардани онҳо шахсан ёрӣ расонем. Шамсиддин Қулзода. эзоҳ: дар асоси бозёфтҳои нодир тангаҳои пурҷилои нуқрагин, ҳайкалчаи гилин, муҷассамаи зани биринҷӣ, навиштаҷотҳои рӯи санг, қабристони суғдиён. дар сои эъмад бостоншинос Шамсӣ Қулов мақолаҳои зиёде ба мисли Урметан, Урметан чӣ маънӣ дорад, таърихи Урметан, урметаниҳо дар Самарқанд, дар асоси далелу санадҳои боэътимод ва муқоиса бо навиштаҳои Смирнова, Менишев, Абрамов, Мустаҷир, Мухторов ва дигар олимон муайян намуданд ки Урметан таърихи қадима дошта ба асрҳои 2 ва 1 пеш аз милод рост меояд. ногуфта намонад ки ин матнҳое ки мо пешкаши шумо тамошобинон карда истодаем, заҳмату меҳнати ва кунҷкобиву ҷустуҷӯҳои устодони бузургу ватанпарвари деҳаи Урметан Шараф Боқӣ ва Сулҳиддин Тилабов хелоҳо назаррас аст. моҳи августи соли 1965 мактаббачагони деҳаи Вашан иттифоқан ба кӯзаи гилин дучор омаданд. вақте аз замин бардоштани он тангаҳои серҷилои нуқрагин ба замин рехтанд. то хабардор шудани Шамсӣ Қулов 400 тангае ки зиёда аз 1200 сола дар зери хок ниҳон буд, дар байни бачаҳо ва аҳолии Вашан тақсиму парешон карда шуд. бо вуҷуди он 71 танга ба мавзеи шаҳри Панҷакен дастрас шуд ва як чандтои дигари он то ба Институти таърихӣ ба номи Аҳмади Дониш рафта расид. олимон Давид Эфимович Ҳайтун, Аҳроров Мухторович Мухторов ва дигарон муқаррар карданд ки тангаҳо ба асри 7-8 тааллуқ доранд ва ба давраи арабҳо ба Осиёи Миёна рост меоянд. институт фавран гурӯҳи ҷустуҷӯии маҳалро ба роҳбарии олимони намоён ташкил намуд. охири солҳои 70 ба Шамсӣ Қулов боз як бозёфти нодиру пурбаҳо муяссар гардид. мактаббачагони посёлкаи Сарвода Умар Неъматов, Саёд Қӯзибоев, Комрон Ҳоҷибеков ва Мунаввар Ниёзов ба кӯҳҳои самти шарқии посёлка барои ҷустуҷӯи ҷавҳари шарқии мумиё баромада вориди ғоре шуданд. аммо ногоҳ пои одамонро дида монданд. аввал тарсида, баъд худро ба даст гирифтанд. гумон карданд ки дар ин ҷо бачае бо кадом сабаб шах шуда мондааст. хостанд онро берун оранду ба посёлка баранд. маълум гашт ки он муҷассамаи марди бараҳна будааст. мо аз набудани найзаи дасти муҷассама ба хулосае омадем ки дигар қисмҳои он шояд дар ғор бошанд. афзуд Шамсӣ Қулов. бинобар ин барои дарёфтани қисмҳои набудаи муҷассама ба котиби комитети партиявии раён Мирзо Бадалов муроҷиат карда, қисмҳои дигари бутти меҳрро ҳам ёфтем. онро ба Институти таърихӣ ба номи Аҳмади Дониш супоридем. ҳоло муҷассамаи бутти меҳр як гӯшаи музеи машҳури Эрмитажи Ленинградро зиннат медиҳад, ки он гувоҳи санъати баланди гузаштагони мо аст. дар хусуси бутти меҳр мақолаҳои зиёд ва китобҳо интишор шудаанд. муқоваи китоби Путешествие в Сагдиану, ки як қатор мақолаҳои илмии олимони суғдшинос А. Мухторов, Н. Неъматов, В. Аранов, Ю. Якубовро дар бар мегирад. бо расму муҷассамаи бутти меҳр оро ёфтааст. соли 1982 хонандаи синфи 9 Иброҳим Ҷӯрақулов дар пастқамии кӯҳи назди деҳаи ҳайкалчаи Зайнеро пайдо кард. онро ба мактаб оварда ба муаллим нишон дод. Шамсӣ Қулов дид ки ҳайкалча аз гили пухта сохта шудаасту аз оринҷ поёнаш шикаста гум шудааст. он ду дасти пеши бардораду ва гӯё таъзим менамояд. ҳайкалча симои зебо дорад ва аз гузаштаи дур тааллуқ доштанаш аз эҳтимол дур нест. муаллим ҳайкалчаро ба роҳбари кофтуковҳои археологии шаҳри Панҷакен, номзади илми таърих Абдуллоҷон Исҳоқов бурда нишон дод. олим ҳайкалчаро хеле муоина карда, онро ба маҳсули асрҳои 6 ва 7 нисбат дод. ӯро бозёфти наве боз насиб шуд. муаллими мактаби миёнидеҳаи Урметан Ҳақбердӣ Тӯйғунов таххонае пӯшонданӣ шуда, ҷои онро ба поён кофта мефаровард.
جلوی متل دقت معلم را به خود کشید. در این چقوری 6-7 متر متل از کجا پیدا شده گویان آن را به دست گرفت. در بالای کف او مجسمه عجایبی زن پیدا شد. مجسمه را فوراً به شمسی قلب برده نشان داد. معلم آن را با نمونه های تاریخی اثرهای در دست داشته مقایسه کرد. معلوم شد که این مجسمه هم یادگاری به همتاست. جایز است قید نمایم که اهمیت تاریخی اورمیتان کلان است. اورمیتان حاضره میرنشینی قدیمی فلغر در همگشت طرف راست دریای زرافشان در ساحل پست زرافشان واقع گردیده است. در گذشته دور عصر یکم تا دوره ما در اینجا راه کاروانگذر از مملکت‌های غرب به خیتای به واسطه سمرقند به وادی آلای، قاشغر و طرفه میگذشت و با آن آدمان سفر مینمودند. درباره اهمیت گذشته اورمیتان یادگاری‌های سالهای گوناگون گرد و اطراف آن گواه حالند، اما عبادتگاه، حرم یا معبد در کجا جای گرفته است الحال ما نمی‌دانیم. تخمین کردن ممکن است که در تپه‌ای که در بالای زرافشان جایگیر است در همان جا باشد. در رب دریای زرافشان دیوار عمارتی مستحکم موجود بوده است که میرنشین بوده است. در همین جا قبرستان هست که 3 قبر را در بر میگیرد. در همگشت راه مزار عصر 10 واقع است که شاهدی جای مقدسی میراثی میباشد. اور و یا هور چی معنی دارد؟ در تاریخ 26 ایونی سال 1990 در روزنامه تاجیکستان سوویتی مقاله محترم شمس‌الدین قلزاده با نام میهن آن طرف دریا چاپ شده بود. مقصد مقاله نویس شرح معنای اورمیتان بود. مانند تفریق اندازی های امروزه که فارسی، دری، تاجیکی را زبان های جداگانه میگویند، بعضی ها زبان قدیمه آریان را هم جدا میکنند. سوغدی، پهلوی، طاهری، خوارزمی، باختری هم ریشه آریایی دارند که نمونه امروزه آن زبان های قدیمه خلقی ما پشتونی، وخانی، شغنانی، یزغلامی و یغنابی است. در آسیای مرکزی 6 موضع جغرافی است که هور و یا اور دارند. مثلا اورتپا، اورگوت، اورمیتان، اورگنج، هوروتان در سر آسیای حاضره ازبکستان و هورمسان دهه است که ابن سینا تولد شده است. اور و یا هور به زبان زنده پشتونی آتش را میگویند و شاید اورتپا تپه آتش، اورگنج گنج آتش، هوروتان آتش وطن و اورگوت آتش کده باشد. تدبیرهایی که طی سالهای طولانی به نیت پاکداشت زبان سنت‌های ملت تاجیک در جمهوریمان به سامان رسید، مردمان را به فرهنگ و ادبیات و تاریخ خلق و دیار خویشتن دلگرم نمود. خرسندی بخش است که امروز در شهر و ناحیه ها و دهات جمهوری یک جنبش در آموزش تاریخ و دیار، جستجو دریافت و حفظ یادگاری های تاریخی به نظر می رسد. به خصوص با اهتمام یک زمره روشنفکران و آموزگاران شرح و معنیداد نام های محل سکونت وسعت یافته. در خصوص آنکه در سمرقند و بخارا از قدیم الایام تاجیکان مسکونند معلومات زیادی علمی وجود دارد. کتاب دانشمند فقید مناشه ابراموف گذر سمرقنده از جمله همین گونه مأخذ هاست. حالا می‌خواهیم که درباره گذر معلومات دهیم که با نام اورمیتانی معروف است. از روی معلوماتی که پروفسور ابراموف آورده است، این گذر در عصر 18 در سمت شرقی سمرقند ارزی وجود نموده است. اهالیش اساساً تاجیکانی میباشند که برآمدشان از یکی از کلانترین دهه‌های بالائاب زرافشان اورمیتان است. نام گذر هم به این سبب اورمیتانی شده است. مشغولیت ساکنان این گذر کاسبی بوده، اساساً به کارکرد آهن و کلالگری و تجارت مشغول بودند. در قلمرو این گذر 2 مسجد بوده است که یکی از آن مسجد اورمیتانی نام داشته است. همچنین مکتب، دکان بقالی، حوض، کاروانسرای و طهارتخانه هم موجود بودند. در اینجا شمس‌الدین غفور نام گلکاری مشهور زندگی کرده است که اولادانش تا به حال هستند. در وقت حاضره گذر اورمیتانی خیلی آباد شده، دارای کینوتئاتری به نام نوایی، کسالخانه و دیگر مؤسسات می باشد. این گذر را 2 کوچه کلان سمرقند، تاشکندی و به نام ملاقندوف عبور می کنند. در گذشته همدهگان هنرمند ما آزادانه به شهرهای کلانترین آسیای مرکزی رفته مقیمی می شدند. حتی گذرهای خود را به وجود می آوردند. خلاصه بازیافتی نادره که تیر ماه سال 2012 از طرف خوانندگان دمیر خدایقلوف و سروش اولجیف هنگام کشتکار در موضع استاعابید پیدا کردند، چاکتبر نام داشته به عصرهای 3 و 2 پیش از میلاد تعلق دارد. این بازیافت بار دیگر گواهی تاریخ قدیمه داشتن اورمیتان را
тасдиқ мекунад. урметан дар баробари маркази қадимаи адабию фарҳангӣ ва рушди ҳунарҳои мардумӣ дар ноҳияи айнӣ будан дорои ҷойҳои зиёди таърихиву меъморист. маъмултарини онҳо ёдгории таърихи Сари Муғ, тӯбхонаи Тевар, Сари Гунбазм, Сари Қалъа, мазори Шайх Абдулқосими Гургонӣ, мазори Хоҷа Лайлӣ, қадамҷои Ҳазрати Довуд, мардони марди ҳоҷатбарор, Хоҷаи Сабзпӯш, Биазиза, Сари Бурс, Хоҷаи Хиромон, масҷидҳои Ҳазрати Лангар, Сарчашма ва Исковат мебошад. аз рӯи нақли пирони рӯзгордида қалъаи деҳа дар охирҳои асри 19 ва ибтидои асри 20 дар замони тохтутоз ва кашмакашҳои бекигариҳои Уротепа ва Масчоҳ вайрону валангор гардидааст. айни ҳол ҷойҳои қалъаи таърихии деҳаро аҳолӣ ба манзили истиқоматӣ табдил доданд. тӯбхонаи Тевар чунин ном дорад ёдгории таърихи Урметан бисёр ҷои тамошобоб ва фараҳафзо буда дар сатҳи деҳа 200-250 метр баландтар аст. тӯбхона байни маҳаллаҳои Исковат ва Даслуғ воқеъ гашта 4 самти атрофи онро анбӯҳи дарахтони гуногун иҳота намуда ба деҳа шукӯҳу шаҳомати хоса мебахшанд. тӯбхонаи Тевар чун дидбон барои муҳофизати деҳа аз аҷнабиён бунёд ёфтааст. дар солҳои 60-уми қарни гузашта бо ташаббуси омӯзгорону толибилмони муассисаи деҳа барои хотираи қурбониёни ҷанги бузурги ватанӣ 1941-1945 атрофи тӯбхона боғ ва дар миёнҷои он лавҳаи ёдгорӣ гузошта шуд. зиёратгоҳҳои деҳаи Урметан маконҳои зиёратӣ аз қабили мақбара ва мазорҳо мансуб ба шахсиятҳои бузург ва қадамҷойҳои онҳо мебошанд. якум мақбара ва мазори Шайх Абдулқосими Гургонӣ. дар даромадгоҳи мазор бо ҳуруфи форсӣ ва кириллӣ катибае аз мармар насиб шуда ки баъд аз ин зайл аст. Шайх Абу Алӣ лақаб Шайх Абдулқосими Гургонӣ Тӯсӣ, соли таваллуд 356 ҳиҷрӣ, соли вафот 440 ҳиҷрӣ, умрашон 1000 моҳ. номи Шайх Абдулқосими Гургонӣ, номи аслиашон Абу Алӣ мебошад. вақти вафот 4 моҳи Шаъбон ба вақти хуфтан аз дунё гузаштаанд. ин шахс дар мартабаи қутб гузашта, яъне шогирди Увайси Қаранӣ мебошанд. ба ҳисоби мелодӣ соли таваллудашон 937, соли вафоташон 1020 мебошад. боз яке аз мазорҳои бузургвор мазори Хоҷа Лайле воқеъ дар қадди Тагоби Калон дуртар аз масофаи 1.5 километр берун аз деҳа ҷойгир шудааст. мазор аз бинои чоркунҷаи айвондори соддае иборат аст. болои бино солҳои 70-уми қарни гузашта аз тарафи Муҳаммад Раҷаб ном шахси саховатпеша шиферпӯш, сақфаш бо сардории Ҳоҷи Ҷумъабои Ҳайдар ва дигар устоҳои гулдасти Даслуқ қавзаву фаровон карда шуд. деворҳои мазор аз санд буда бо коҳгил андова карда шудааст. 3 самти мазорро боғи калони сердолу дарахт иҳота кардааст. поёнтар аз мазор чашмаобе равон аст ки мардуми маҳаллаҳои Даслуқу Искобот ба воситаи қубурҳо ба деҳаҳо об оварда ҳамчун оби нӯшокӣ истифода мебаранд. қадамҷоҳои деҳаи Урметан бо номҳои Ҳазрати Довуд, мардони марди хоҷатбарор, Сари Бурс, Хоҷаи Хиромон, Хоҷаи Сабзпӯш, Биазиза ва Билайле ки мазорашон дар деҳаи Киштӯдак воқеъ аст, мавҷуд буда мардуми деҳа ба ин мазору қадамҷойҳо эҳтироми хоса доранд. масҷид аз қадимтарин ва муқаддастарин макони ибодат дар ҷаҳони ислом маҳсуб меёбад. то ба имрӯз дар деҳа 8 маҳалла ва 8 масҷид мавҷуд аст. масоҷиде ки аҳамият ва қимати таърихию меъморӣ доранд, масҷидҳои гузари Лангар, Сарчашма ва Исковат мебошанд. масҷиди гузари Лангар мутааллиқ ба охири қарни 19 буда дорои ибодатгоҳи бузурги 4 сутуна ва айвони сетарафа буда шифти бинои асосӣ бо рангҳои мухталиф мунаққаш гардидаанд. масҷиди гузари Сарчашма мутааллиқ ба ибтидои қарни 19 буда дар бағали айвони масҷид собиқ бинои дарсхона ҷойгир аст. масҷид дорои хонақоҳи мураббаъ бо меҳроби росткунҷа буда дар муқобили хонақоҳ токе ҷойгир аст. сақфи бино кандакорӣ шудааст. масҷиди Исковат охири асри 19 сохта шуда, он мураббаъ буда шифташ бо 4 сутуни кандакорӣ такя мекунад. деворҳояш гаҷкорӣ шуда, сақфаш мунаққаш аст. чанди қабл сокини деҳаи Урметан Шоҳимардон Собиров дар мавзеи қалъаи Муғи Эмад ҳайкалча ва сафолпории дасти кӯзаро дарёфт намуд, ки хеле аҷиб аст. Шоҳимардон Собиров бозёфтро ба амакаш Собир Собиров медиҳад. Собир Собиров ки яке аз шахсиятҳои ватандӯсту худогоҳ ва маърифатпарвар аст, бозёфтро ба мо пешниҳод намуд, яъне ба муаллимон, то дар омӯзиш ва расонавӣ намудани он таконе бикунем. ҳарчанд ҳайкалчаи дарёфтшуда
шуда бо мурури замон сару пойҳаяш аз байн рафтанд, вале шоҳиди тарихи бостонии мост. ҳайкалчаи ёфтаи шоҳимардон собиров интизори таҳқиқи ҳамаҷонибаи мутахассисон аст. соли 2017 Дин Муҳаммад Пиримов дар ин мавзеъ санги навиштаро дарёфт карда буд. Мавзеъи номбурда ба таҳқиқи бостоншиносон эҳтиёҷ. нуқтаҳои хизматрасоние ки имрӯз ба мардуми Урметан хизмат мекунад: бозор, мағозаҳо, бонкҳо, марказҳои истироҳативу фароғатӣ, марказҳои варзишӣ, дӯконҳои танӯрсозӣ, цехҳои мебелу дару тирезасозӣ, бунгоҳҳои тиббӣ, беморхонаи марказӣ, коргоҳҳои блокрезӣ, осиёҳои обӣ ва нуқтаҳои таъмини сӯзишворӣ амал мекунад. номи мавзеъҳои атрофи деҳаи Урметан: дашти Устообид, дашти Айн, дашти Так, дашти Хуич, дашти Боло, Сиёвардан, дашти Бед, дашти Рахшин, Эмат мебошад. номи маҳаллаҳо ва гузарҳои деҳаи Урметан: Лангар, Вонҷ, Гузари Миёна, Даслуқ, Масохон, Искобод, Ниёба, Кӯи Ангарон, Шоваск, Шобегиён, Таги Қалъа, Ҳайдарчаман, Гистон, Чойхона, Пушти Хамс, Ангор мебошад. ҳофизони деҳаи Урметан: Луқмони Шариф, Масрурҷон Каримов, Фараҳманд Каримов, Баҳрулло Абдуллоев, Зиёратилло, бародари азиз Баҳор, гарчанде ки ҷангалбон ҳастанд, як ҳофизи хуб ҳам ҳастанд, Орзугул Хуҷамова. шоирони деҳаи Урметан: Толиби Озарахш, Мирзо Маҳмуд, Субҳон Туйғун, Сулҳия Халилова, Қутби Киром, Доро Наҷот ва дигарон мебошанд. рӯҳашон шод бошад. Бег Муҳаммад Тошев барои сохтмони мактаби гузари Лангар саҳми босазо гузоштанд ва инчунин кӯприки маҳаллаи Лангар. ва ногуфта намонад ки ман аз соҳибкорони деҳаи Урметан хелоҳо миннатдор ҳастам, ки барои рушду нумӯи деҳаи худашон, барои корҳои ободониву дар масъалаи роҳ, дар масъалаи об, дар тамоми сабзу гулгулшукуфоии деҳаи худашон саҳмҳои босазои худашонро мегузоранд. умуман дар дастаҷамъӣ мана роҳҳоро обод карда истоданд, дарвозаи деҳаи Урметан бунёд карданд, роҳҳоро чароғон кардагӣ ҳастанд, тамоми мардумро бо обҳои нӯшокӣ таъмин кардагӣ ҳастанд. офарину аҳсанатон бод. бовар кунед, он чизе ки мо ҷамъоварӣ кардему дастрас кардем ҳамин буд. азизои дил, агар ягон каму камбудӣ бошад, ягон норасоиҳо бошад, ба назар намегиред, зеро ки дар бораи деҳаи Урметан як гузориш тайёр кардан хелоҳо кори мушкиле буд барои ман, зеро ки деҳаи калон аст. бисёр шахсони меарзидагӣ ҳастанд ки меарзад ки номашонро гиред, хелоҳо зиёд ҳастанд. аммо инҷо мо як мухтасар карда гуфта гузаштем. дигар ҳамин.